диққат! дар ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзҳои иммунизатсияи иловагӣ бар зидди бемории фалаж дар байни кӯдакони синни аз 0 то 5 сола дар давоми моҳҳои май ва июни соли ҷорӣ гузаронида мешавад. дар вилояти Суғд дар марҳилаи аввали иммунизатсия бар зидди бемории фалаҷ беш аз 300 000 кӯдакон ваксина гирифтанд. Иммунизатсия бар зидди бемории фалаҷ бо ваксинаи зиндаи NOPV2 сурат гирифт. Дар марҳилаи аввал ба вилоят беш аз 140 000 воя ваксина ворид карда шудааст. Ба иммунизатсия кӯдакони соли таваллудашон аз 2016 то 2020 ва кӯдаконе ки то санаи 5 июн таваллуд шуданд ҷалб шуданд. Ба ин гурӯҳи кӯдакон ваксинаи NOPV2 дуқатрагӣ чаконида шуд. мутахассисон гирифтани ваксинаро ба кӯдакон муҳим арзёбӣ мекунанд, зеро дар ҳолати саркашӣ кардан аз иммунизатсия хавфи бемории фалаҷ ё худ маъюб шудани фарзандашон ҷой дорад. даст кашидан аз ин хуб нест, барои он ки ин беморӣ хеле вазбин аст, табобат нашаванда ҳаст ва якта роҳи пешгириш ҳамин иммунизатсия ҳаст. ва ман гуфтанам дар кор ки ин иммунизатсия ки мо тариқи даҳон мегузаронем ягон ҳодисаҳое ё аксоламалҳои пас аз иммунизатсия намедиҳад. мана бо мо истифода мебарем 5 карата дар иммунизатсияи нақшавӣ ва кӯдако хуб қабул мекунанд ин ваксиная. марҳилаи аввали иммунизатсия бар зидди бемории фалаҷ давоми 6 рӯз, яъне аз санаи 31 май то 5 июни соли ҷорӣ идома кард. Директори филиали муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии иммунопрофилактика дар вилояти Суғд Ҷаннатой Набиева иттилоъ дод ки рафти ваксинагузаронӣ дар марказҳои саломатӣ бо кӯдакон бе мушкилӣ паси сар шуд. Дар умум дар марҳилаи аввал 328 000 кӯдакон ваксина гирифтанд ки ин 99.8%-ро ташкил медиҳад. Иммунизатсия бар зидди бемории фалаҷ пурра ройгон гузаронида шуд. Ваксинаи ба кӯдакон додашуда пурра аз ташхисҳои ташкилотҳои байналхалқӣ гузаштааст ва бехатарии он ба волидон кафолат дода мешавад. Аксулъамалҳое ки баъди ваксина дар организми кӯдакон пайдо мешавад, ин гоҳ-гоҳ дилбеҳузурӣ, ҳарорати баланди бадан ва бемадорӣ мебошад. Аммо бино ба гуфти мутахассисон ин ҳолатҳо бехавф буда давоми 3 рӯз бартараф мешаванд. Организми кӯдак мубориза карсоз ва масъуният пайдо карсоз. ин хеле ҳолатҳо шуданаш мумкин ва мо аз ин наметарсем ва мегӯем фақат ки агар таб кунад чӣ кор кардан дар кор, агар ягон ҳолаташ модара хавотир кунад бояд ба духтур муроҷиат кунад. марҳилаи дуюми иммунизатсия бар зидди бемории фалаҷ дар вилояти Суғд санаи 28 июн оғоз мешавад ва он то 3 июли соли ҷорӣ идома мекунад. дар ин давра кӯдаконе ки дар марҳилаи аввал ваксина гирифта буданд, бори дуюм аз ваксинатсия мегузаранд. кӯдаконе ки то санаи 3 июл таваллуд мешаванд, як маротиба ваксина мегиранд. мутахассисон таъкид мекунанд ки ягона роҳи пешгирӣ аз бемории фалаҷ байни кӯдакон ин ваксина мебошад. дар вилояти Суғд ваксинаи NOPV2 ба таври кофӣ ворид шудааст ва ҳамаи волидонро зарур аст ки фарзанди худро ҳатман аз иммунизатсия гузаронанд. ин бо миқдори кофӣ аст, яъне ки талафот барои мо 167 додашудагӣ, яъне ки дар минтақаи дурдастба ваксина ки бисёр воягӣ 50 воягӣ ҳаст, дар якта зарф иҷозат додагӣ ки то 40% талафот шавад. ваксинаи NOPV2 бар зидди бемории фалаҷ аз давлати Индонезия ба Тоҷикистон ворид карда мешавад. ба вилояти Суғд дар марҳилаи дуюми иммунизатсия боз 140 000 воя ваксина ворид карда мешавад то кӯдакон ба беморӣ гирифтор нашаванд. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.